ва бо қарори суд бо қарори додгоҳ яъне ки сайти тасс пешкаши мардум шудагӣ буд документҳои қонунӣ бикунед. салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. як информатсияи нав ки ба муҳоҷирон тааллуқ дорад пешкаши шумо мекунем ва баъдан саволҳои шумода ҷавоб мегардонем. ҳамин нафарҳое ки моро тамошо кардастен, агар ки шумо бихоҳед соҳиби 70 дона падарка бошед, комментарияро бубинед, як номери ватсап закрепит карда я номери ватсапа сохранит кунед ва салом бинависонед. одамое ки тамошо кардастен, як ҳаракат кунед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо хориҷиҳоро аз Федератсияи Русия на дар 90 рӯз балки дар 48 соат ихроҷ мекунанд. дар Федератсияи Русия ба зудӣ ба қонун тағйироте ворид карда мешавад ки бар асоси он муҳлати дар боздошт нигоҳ доштани хориҷиҳо ва шахсони бешаҳрванд кӯтоҳ карда мешавад. дар тағйирот гуфта мешавад ки шаҳрванди хориҷие ки бо қарори милитсия ва бар асоси кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ бояд аз Федератсияи Русия ихроҷ шавад, дар давоми 48 соат аз қаламрави Русия ронда хоҳад шуд. ҳоло муҳлати ихроҷи шахс то 90 рӯзро дар бар мегирад. тағйирот ба қонун дар ин замина ба навиштаи хабаргузории тасс дар Думаи давлатӣ дар хониши дуюм ворид карда шудааст. чихеле ки медонем, ҳар як шаҳрванди хориҷие ки пештар барои ягон ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дастгир мешид ва бо қарори суд бо қарори додгоҳ равона мекарданд, мисол ба спецприём ва дар онҷа этапшон мекарданд, ба навбат депортатсия карда равонашон мекарданд. айни ҳол ба анаҳмии қонунгузорӣ тағйироте ворид карда мешавад ки аз инҷа пас дар муддати 3 рӯз ё ки 4 рӯз шаҳрванди хориҷӣ баъди қарори додгоҳ биромадан аллакай аз Федератсияи Русия бояд ки ронда шавад, яъне берун роварда шавад. агар милитсия қарор кунад ки шахсро аз Русия берун кунанд, ин нафарро фақат 2 шабона рӯз вақт доданд ки аз кишвар ронда шаванд. чихеле ки медонем, ба коркунои милитсияи Федератсияи Русия иҷозат додагӣ ҳастанд, аллакай бигӯем ҳамин салоҳията додагишон ҳастанд ки бе қарори додгоҳ коркунои милитсия шаҳрвандои хориҷиро худшон депортатсия кунанд ва дар муддати 2 шабона рӯз баъд аз дастгир кардани коркунои милитсия бояд ки шаҳрвандои хориҷӣ аллакай берун аз Россия бароварда шаванд ва дар ҳолате ки баъзе аз шаҳрвандое ки мисол ба мақомотҳои болоӣ боз арзу шикоят мекунанд ва додгоҳ яъне ки суд қарора тағйир метиҳад, дар ҳамин ҳолат баъдан монеа мешавад ки баъди 2 рӯзнаву мисол то ҳалномаи суд бировардана дар Федератсияи Русия боқӣ бимонанд. гуфта мешавад ки барои аз Федератсияи Русия ихроҷ кардани шахс иҷозаи махсуси додгоҳ дигар зарур намешавад. чихеле ки мо гуфтем, коркунои милитсия аллакай ин салоҳията дар Федератсияи Русия пайдо кардагиянд ки дар ҳолате ки шаҳрванди хориҷӣ ягон ҳуқуқвайронкунӣ мекунад, яъне ки нарушения мекунад, бе суд бурдан худшон депортатсияш кунанд. хоб, тамошобинони азиз ва гироми қадр, ин буд як информатсияе ки аз ҷониби сайти Федератсияи Русия, яъне ки сайти тасс пешкаши мардум шудагӣ буд ва мо хостем ки ба маълумоти шумо бирасонем. акнун саволҳои шуморо мехонем ва ҷавоб мегардонем, бо диққат бошем. агар ки ягон нафари шумо бихоҳед ба границаи Қазоқистон барои аз нав кардани ҳуҷҷатҳои худтон сафар кунед, рақамҳое ки рӯи экран мебирояд, одами боваринокай зангаш бизанед, қатиш суҳбат кунед. агар ки мисол 100% гарантиятон бута ки дар ҳамин ҳолат шуморо мебара, аз граница мегзарона, муроҷиат кунед, кори шуморо ҳал мекунад. як кас нависондаи салом ака, аз душанбе билет чанд сумай ба Москва? мутаассифона дар бораи нархи навои билетҳо тақрибан 2-3 моҳ шудагие ки мо видео накардастем ва нархи навои билетҳоро ҳозираш дар намедонем ки кадом рӯза чӣ қадар мебошад. ва худоам розӣ бошад, боз агар ки имконият шид, ягон ҳафтада 1 ё 2 видео дар мавзӯи нархи навои билетҳо пешкаши шумо мекунем. як кас нависондаи ака, ҳамун ҷои проверка дар куҷои Душанбе илтимос ҷавоб диҳед. ҷои шуғли аҳолӣ мерем. агар ки барои отпечатки изи ангушт супоридан дар назар дошта бошем, шуғли аҳолӣ қабул мекунад ва агар барои паспорту дигар чизо муроҷиат кардани бошем, дар ҳамун бинои шуғли аҳолӣ як ҷои нав кушода шудагие ки шиноснома ва раводид ном дорад. ҳамунҷо муроҷиат мекунем ва ҳамаша ба шумо мақсад мефаҳмонам. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародар, дар Россия дар мигратсиони карта агар гости бинависонӣ
کار میکنم بگوی میشود 3 ماه. وقتی که شما در میگراسیون کارتا گوست مینویسونین و شما اجازتی کار داده نمیشود. یک کس نویسنده که آن شخصی که اویدی خریدن права پرسیده است و انیق میداند права را میخری، سوالش در جایش بود. права را نمیخری، права را میری دکمنت میسپاری تو مکتبش میخونی، بعدا همون پولی که دولتی مقرر شده انا اون پول پرداخت میکنی، امتحانش که سپاری اگر بعد دسترس میکنی. محسن نویسنده: سلام акаи Сорбон. нархи вайни билети сумакӣ ҳозир чанд сум шидагиае? нафароне ки мехоҳанд хизмати алтернативӣ анҷом бидиҳанд нархаш 54 000 сомон аст. нархи давлатиш дар сурати ҳисоби амонатбонк пардохт карда мешавад. як кас нависонда: ассалому алайкум. аз Россия гардонданд, отпечатка ва сурат гирифтанд. мара депорт карда бошанд. аз куҷо фаҳмем мешавад? ҷое аз ҳама боваринок ки тамоми линияҳоро проверка мекунад. мо гуфта будем ки анаму ҷое ки нав кушода шидагие дар шаҳри Душанбе ҳамунҷо муроҷиат мекунем ва ҳамаша аниқша мегам. Фаридуншо нависондай: салом бародар. дар масъалаи нафарое ки доғи судӣ доранд ҳозир даромада мондаистанд ё ин ки не? киҳора намемонанд даромада ба Россия? амира мефаҳмондӣ. ҳозир махсус рейдое ки рафтаистай бисёртар нафарҳое ки пештар ягон штраф доштанд ё қарздор буданд ҳамин масъалаҳоро ҷиддӣ проверка кардаистанд ва нафарое ки доғи судӣ доранд 99%ша гардондастанд. як кас нависонда: ассалому алайкум ака. трудовой договора посреднико қатъӣ кунем чӣ мешавад? ҳар коре ки мекунен бо ҳамун корхона примой бикунен хубтар аст, чунки посредник на ҳама вақт аз уҳдаи кор биромада метавонад. ин чиза нафарое ки дар Россия қарор дорен бо худтон хубтару нақсар менонем. масъалаи документатсия беҳад яке аз масъалаҳои нозуке дар Федератсияи Русия. барои ҳамин ҳар чизе ки документ тайёр мекунен, документҳои қонунӣ бикунен. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.